ҳамдёрон азиз 1 сентябри 2024 ба шумо нишон медиҳам анорҳои ноҳияи Бобуҷон Ғафуровро. ин анорҳоро бинед. ин анорҳои беҳтарин дар ин ҷо будааст. акун маззаашро намедонем, лекин афташа бинед чихел хушрӯи бозоргир. Калон калон анори ман дар душанбе ҳолӣ инқадар нашудааст. ина инҷа бинед анораш аллахай чихел калон калон шудагӣ. ҳарчанд ки анорҳоро хунук задагӣ будааст, аз гаш мана инаш хунук задагӣ, аз гаш вобаста навид шудагӣ, ана ин калонаша бинед. ин анорҳои калон калона бинед. ин беҳтарин анор афташа бинед. ин афташ ҳамаш бозоргирӣ набинед. калон калон шудагӣ. анори ман дар душанбе ҳам калон нашудагӣ. ҳамқадар озуқа метиҳам калон намешавад. о инаша бинед чӣ қадар калон шудагӣ. ҳамдёрон азиз, беҳтарин анорҳо дар вилояти Суғд мешавад. беҳтарин анорҳо мана инҷа мебинем. боз анорҳои беҳтарин дар ин ҷо ҳаст. мана инҷа гузарам. ина бинед чӣ хел мебандада. ина бинед беҳтарин анорҳо. ҳамдёрон азиз, тиҷорати анор ҳам яке аз беҳтарин анорҳо ҳаст. зиёдӣ кунад агар шарбат кунад фурӯшидан беҳтарин мешавад. анор ҳам яке аз беҳтарин бизнеси хоҷагӣ аст. фақат нигоҳ мекунед, дору мезанед, обу озуқашро метиҳед, шумо аз ин пул мегиред. ана ҳамдёрон азиз, ин буд анорҳои ноҳияи Бобуҷон Ғафуров. дар паноҳи худо бошед. ниҳолашро мо аз Турсия мебурем. турецкиша одамо дар кор бошад ба мо дархост кунед, мо ҳатман анорҳои беҳтаринро мебиёрем.